дуруд ҳамватони азиз, ман Бахтиёр Шохев ҳастам. ин кас писари ман Диловар Шохев. аз моҳи январи ҳамин сол буд ки то имрӯз мо ба беморӣ гирифтор шудем ва ба кор баромада наметавонистем. шукри худо, имрӯз тавбатҳои мо ҳам тамом шуд. имрӯз мо ба кор баромадем. то имрӯз писари мо Диловар Шохев корҳои моро давом медод, фаъолияти моро пеш мебурд. чун мегӯянд ки то дар пастӣ наафтӣ, намефаҳмӣ ки дӯсти ту кист. шукронаи худо, вақте ки мо бемор шудему ва дар пастӣ афтидем, қариб 90% рафиқони мо аз мо дур шуданд. чандин хешу таборҳоямон, чандин шогирдҳоямон аз ҳамин ҳис кардем ки ҳунарамон, чизамон ҳалолу худамон не. шукронаи худо мекунем ки имрӯз ватан обод аст. шукронаи худо мекунем ки ватани мо пешрафт аст. шукрона мекунем ки мо чунин пешвои миллат дорем. муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон ватанро обод кардааст, ватан пешрафт шудааст. шукронаи амният мекунем ки ватан тинҷ ҳаст ва шукрона мекунем ки дар мамлакати мо равшанфикрон ҳастанд. ҳамон лаҳза ман фикр мекардам ки фикр не, ман худро дар як уқёнуси калон ҳис мекардам ки ғарқ шуда истодаам ва дар ҳамон уқёнус ғарқ шуда поён рафта истодаам. ягон дасте набуд ки дароз кунад дасташро маро аз таги уқёнус кашида барорад. ман фикр мекардам ки ман дигар аз таги ин уқёнус боло намебароям. шукронаи худо ки бо дар ватани мо равшанфикрон ҳастанд. шукр ки беморои мо ки аъзои мо ҳастанд ба мо бовар карданд, намонданд ки корхонаи мо банкрот шавад, намонданд ки корхонаи мо хароб шавад. омада моро дастгирӣ мекарданд, омада дар корхона боз тавбат мегирифтанд. писари мо кори моро пеш мебурд ва моро ҳар яктаи онҳо занг зада ва хабар мегирифт ки доктор, илтимос шумо ба кор бароед. шукри худо, имрӯз тавбатҳои мо ҳам тамом шуд. имрӯз мо фаъолияти кори худамонро сар кардем ва худо хоҳад оянда бо пешравӣ мекунем, боз мо ба пеш меравем. мо нигоҳ накарда ба пасту баландиҳо, мо бояд пеш равем. аз сабабе ки тоҷикистони мо имрӯз ободу ором ҳаст, чунин президент дорем, чунин пешво дорем, мо бояд кор кунему пешравӣ кунем. нигоҳ накарда ба ягон қиндиҳои дигар мо бояд ба пеш равем. касе ки мехост ки ба мо омада тавбат гирад, марҳамат омада тавбатро сар кунанд. ина дар рӯзҳои наздик мо боз беморхонаи нав мекушоем. дар беморхонаи нав мо тамоми шароитҳоро боз муҳайё карда истодем ва ҷойҳои хоб ташкил карда истодем. марҳамат, касе ки тавбатгирӣ мехоҳад, марҳамат ба назди мо биёяд. мо имрӯз ба кор омадем, мо гӯем ба корҳои худамон кафолат дода метавонем. мо ҳар як коре мекунем. аввал беморро ба ташхис равон мекунем. аз рӯзи ташхис мо кафолати беморро дода метавонем. аз рӯзи ташхис гуфта метавонем ки ин бемор шифо меёбад ё ки намеёбад. марҳамат, ба маркази Шоҳиёр ба пеш.